мирзо бегматов охирин иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ дар минтақаи Кӯлоб ва собиқ раиси комиҷӯраи шаҳри Кӯлоб дар синни 97-солагӣ даргузашт. ёру рафиқони мирзо бегматов мегӯянд ки ӯ дар 10-солагӣ аз падару модар ятим монда то ба ин сатҳ расидан худ кӯшиш кардааст. ҳақназар ғоиб шоири тоҷик ва дӯсти наздики мирзо бегматов мегӯяд ки мирзо нафаре буд ки то охирин нафас дар хизмати ватан ва тарбияи ҷавонон саҳм гузошт. اون کس دهشت‌های جنگ بزرگ وطنی را از سر گذرانیده بودند. برای همین هم انسان را دوست می‌داشتند. мирзо бегматов 17 сол доштааст, дар донишгоҳи муаллимии шаҳри Тошканд таҳсил мекардааст. бо оғоз шудани ҷанг ӯро ба ноҳияи Шуробод мефиристанд то ба хонандагон илм омӯзад. аммо давлати шӯравӣ дар синни 19-солагӣ ӯро ба ҷанги бузурги ватанӣ даъват карда то соли 1945 дар ҳайати бригадаи танкӣ Витебекс командири гурӯҳи зинетчиён ҷангидааст. мора як ҳисоб пиштоки пармон нона худи гулакомонама ҳисоби ин мардак буд нигоҳмон мекардем. мирзо бегматович яке аз шахсони бузургтарини шаҳри Кӯлоб ба ҳисоб меравад. ин ҳама ордену медалҳо аз мирзо бегматованд ки давлати шӯравӣ ва ҳукумати Тоҷикистон ба ӯ додааст. ӯ аз иштирок дар ҷанг то ҳизби коммунист ва вакили шӯрои олӣ ва вакили шӯрои олӣ дар минтақаи Кӯлоб фаъолият кардааст. мирзо бегматов баъди хатми ҷанг бо София Акалаева духтари Асатинӣ издивоҷ карда 8 фарзанд доранд. София Акалаева ҳамсари мирзо бегматов соли 2012 вафот карда буд. мирзо бегматов дар қайди ҳаёт будан таърихи ташаккулёбии ҳокимияти шӯравӣ дар шаҳру ноҳияҳои гурӯҳи Кӯлоб, Комбрик Томин, раиси комитети инқилобӣ Саидҷон Назаров, қиссаи ҳуҷҷатии паҳлӯҳои зиндагӣ ва умри босамарро дар шакли китобҳо рӯи чоп овардааст.